Ассалому алайкум бародаро. Хонаи навбатӣ 104 квадратный метр, 4 дар хона, назди Садбарг. Ремонтҳои нав, ҳеҷ киёри зиндагӣ накардагиай, нав буд шудагиай, ҳоҷатхонашай. Ҳама шароитора дора. Нав домам сохтана, нав иам ремонт шуд. Неҷариб. И якум залай абоёш беҳад зебо. Хонаи хеле светлияй. 11 этаж, наҳа 11 этаж, не хеле видай. Тамоми шаҳрро мебинӣ. И дуюм хонае. Дарош ҳамаш сафедае, паркет сафед. Сеюм хонае. Потолокадагиае. Абоёш беҳад зебоонеки. Иш ванная. Вентилятор дорад. об, свет, постоянно об напори баланд кати насоз дора иҷа. Иҷа чорум хонае. Ёнан баъди устон мондагиай, оли мегираша. И кухнишай. Ҳама мебелош нав. Оли ҳеҷ надора. Хеле видео. Панорамные окна дора. Панорамный тереса да ду хона. Манам хеле хонае бардоро. Дома лифташ, свет, об ҳамаш 100% кор мекунад. Кадомеда махқул шуд, номерои 919 98 83 88 занг занед. Нархи хона 820 000 сомон. Ина дом новостройка нав сохтан шуд.
Ona anımcada 11 etajda. Yakımı 2 etajış magazin nişo. Назжда мактабай садикай набояд ҳадига садик нав сохта Истанбул ҳама шароита дорад. Ҷира бозори сафарцентр. Ина дар бирони дом хали детски площадка кадаям. Бирони домда